کی؟ ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшои зоев. дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ҳатман лайк монен ва обуна шавед. фикрихтона дар зери навор нависен. агар барои шумо билети арзон дар кор бошад, марҳамат, номрора дар болои экран мемонам. имрӯз мехоҳам як номара ай шунавандаи доимии қиссаҳои зиндагӣ, яъне шабакаи қадамшои зоев пешкаши шумо гардонам. мехонам номара, шумо гӯш кунен. фикротона бори дигар мегум дар комментария бинависен. нома аз шунавандаи қиссаҳои зиндагӣ. салом шунавандагони азиз ва дӯстдорони шабакаи қадамшои зоев. ман як нафар шунавандаи доимии номаву қиссаҳо ҳастам. аммо имрӯз ба сарам вазъияте ба вуқӯъ омадааст, ки дар чораҳаи тақдир дармондаам. 27 сол пештар падари ҷони мо аз баҳри модару ва 6 фарзандаш гузашта бо ҷавондухтаре издивоҷ карда моро партофта рафта буд. модарам муддати 2 сол аз паси ӯ зорикунон рафта мегуфт, ки ба хотири фарзандонат баргард. аммо падарам ман ошиқ шудам гӯён моро партофт. дар синни хурдӣ модарам бо меҳнати ҳалоли касби фарошӣ моро хӯрониду пӯшонид, ба воя расонид. кӯшиш кард, ки мо ҳама соҳиби маълумоти олӣ гардем. ҳоло шукри Аллоҳ, ману 3 додаракам соҳиби касбу оилаи обод ҳастем. 2 хоҳаракам ҳоло донишҷӯянд. модарам дигар шавҳар накард. 2 ҳафта пештар якбора мисли борони баҳорӣ падарам аз дар салом алайк гӯён даромада омад. ҳамон либоспӯшии олуфтаю ҳамон салобаташ, фақат ки дар абрувонаш мӯйҳои сафед дамидаасту халос. гӯё ки ин 27 соли азобу гушнагиҳои кашидамон набуд. ба модарам ба табассум нигариста мегуфт: ширинмоҳ, хуб қабулам мекунӣ? модарам, ки тӯли ин солҳо бо ишқи бепоёни падари хиёнаткорам зинда буд, гирьякунон худро ба оғӯшаш партофт. ману додари калониам аз кори кардаи модарам сахт ранҷур шудем. охир падарам ин қадар бевафоӣ кард. ӯро ҳаргиз бахшиданӣ нестам. ҳоло бо модар қаҳриям. падарамро ҳеҷ дар дил бахшида наметавонам. шумо ба ҷои ман мебудед, ӯро мебахшидед. бо эҳтиром, Сангин Аброрӣ аз ноҳияи Восеъ. ин номаи мо ҳам ба поён расид. раҳмат, ки то охираш гӯш кардед. фикрҳоятонро дар зери навор нависед. яъне ки ин падари ин 27 сол сурог накардаи фарзанша занша баъди 27 сол пушаймон шуда гашта ба хона омада. агар ҷои аминда шумо мешиден, мебахшиден. яъне ки ин қадар азоб, ин қадар машаққат ай сар гузарондан дар ёдаш назад. баъде ки оилаи соз, зиндагии соз дарёфт кард, акнун пушаймон шуда баргашта. шумо ҷои ида мешиден, мебахшиден. ҳатман фикротона дар зери навор нависен. мо ай назар мегзаронем фикрҳои шуморо.